салому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. ирӯз 20 январи соли 2024 1124 сомонӣ. ирӯза навор дорем. Замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, квартираҳои фурӯшӣ арзон дар шаҳри Ваҳдат, шаҳри Тилизунзода. Хонаҳои заминӣ ҳастанд аз шаҳри Кӯлоб, шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Восеъ, ноҳияи Ёвон. хулоса беҳтарин хонаҳо, заминҳо, квартираҳо тамошо кунед. хоҳишаи ҳаматон дар ҳамин навор лайк занен, дар канал подписатсия кунен. умедвор ҳастам аз канали ма ягон хона мошини арзон меоем бачаҳко. дар ҳамун комментария нависен аз кадом маркаи хонаҳо ва мошино шумо дар маъқулаи аз ҳудуди Тоҷикистон. мо ҳаракат карда аз рӯи комментария навор мекунем барои тамошобино. качес вара баланд намонен, наворро то охир тамошо кунен. агар дар шумо хонаҳо бошанд, мошино, замино, квартираҳо барои реклама кардан имо WhatsApp доришен, рекламаш мекунем. ҳаракат карда фурӯшда рекламада монем мурдир азиз. навора бо диққат, маълумотро бо диққат гӯш кунед. якам хонаи фурӯшида бачаҳко тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз меган. замин 6 сотих. назди замин дар масҷид, мактаб ҳаст. об свет надора бардор азиз. нархаш 100 000 сомонӣ. барои документаш маслиҳат мекунем меган. номерошон дар ҳамин рӯи экрани шумо дастӣ 557 ё ин ки рақамҳои WhatsApp метавонед занг зад маслиҳат кунед бардор азиз. хулосаи гап, якта хонаи временка духтагиай срочно сум дар кор фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ. агар аз номи канали Саудо ТВ занг занен ё ин ки Авто ТВ бо шумода скидка ҳам мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. марҳамат бачаҳко, занг задан маслиҳат кунем. бо свет дора, масъалаи обша бачаҳко уқад нагуфтанд. инҷа мо ашкор кардем свет дора бард азиз. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ, дукомната, 7 этажда қарор дорад, 57 метри квадратӣ. як дона расм доштанд, ҳамин бародармо равон кардан бародар азиз. ҳамин зани дидастен дар рӯи экрани шумо дар 7 этаж қарор дорад. нархша 250 000 сомон меган. дута рақам ҳардуш кор мекунад. рақамҳои телефони дастӣ ё ин ки WhatsAppшон метавонед занг зада муроҷиат кунед. об свет дорад, доимӣ кор мекунад. омадестай ҳастай. хулоса алиша мешавад ба хонаи заминӣ. илтимос беҳуда занг назанен. касоне ки хонаҳои заминӣ дорен метавонед занг зада рақамҳои WhatsApp телефонда маслиҳат кунед бачаҳко. марҳамат, муроҷиат кунед. мегзарем ба сеюм ошхонаи фурӯшӣ. ошхонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои сентр дар ноҳияи Сино меган. ҳамин зале ки дидастен 12 метри квадратӣ, 24 та ҷои нишаст дорад. мардум омада рафтан мегиранд. хулоса мақсад хӯрока мепазен 4 ма намудай 5-6 намудай ба зудӣ хулоса тамом мешавад. нарха 65 000 сомон меган. савдо зурай. хулоса тамоми чизое ки дар ҳамин дохили ҳамин комнатае ки ҳамин дар ошхона мебинен ҳамаш қатъи фурӯхта мешавад. 65 000. холодильник, дута деги ошпази калон дорад, кондитсионер дорад. бо ҳамаи шароитош фурӯхта мешавад. алиша мешавад бардор азиз. варианти алишра гуфтагиам бо ягон намуди мошино боша алиш мекунам бардор азиз. занг задан аз номи канали мо бо арзонтон мекунад. ина марҳамат, дег душидестай рафта мехӯрен, шикама сер мекунен, сума метен мегирен, ба номтон мегзаронед. марҳамат, занг зад пурсен. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. бачаҳое ки хоҳиш мекунед аз шаҳри Ваҳдат квартира монем, ана нигоҳ кунед. дар шаҳри Ваҳдат, райони ЖД станция, дом 12 этажа, дар 9 этаж якта духонагаи 90 метри квадрата, 10 этажда дута духонагаи 75 метри квадрата доранд. 1 метри квадрати ҳамин дом $240. инами қад сена бачаҳко. рақамҳои WhatsApp шуда занг занен, бо муомила кунен. айни ҳол ҳамин зани дар 7 этаж рафтестай кор кардесанд. далшибо мақсад бо мехезонанд дома. моҳи сентябри соли 2024 иҷозати ремонт дода мешавад бардор азиз. охири солда метавонен касе ки мехара ҳама одамда меспоранд
зиндагиша мебара. Марамат бачаҳо занг зада аз номи канали Саудо ТВ. Як занг запурсем, бу арзонош ҳам ҳастай. мегзарем ба панҷум квартираҳои фурӯшӣ. боз квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, Регарда ҳастанд. И бародармон мақсад ҳамин хеле домора дора мефурӯшанд. нархшон 1 метри квадратӣ 330 то 350 доллар. пешпардохтам метонем. бачакое ки дар Россия ҳастен 20 то 40% сумша бутен, далши 2-3 сол пас метен. 2-3 солда оҳиста-оҳиста ипотекаи бефоиз. мақсади габи бародармон 4 та дом дорад, якташ понди тамом шудагӣ. мардум зиндагӣ ҳастанд. як тайгаш дар 7 этаж бо як тайгаш хулоса нав катлаван хестесай. ҳамаи шароитҳоро дорад бачако. об, свет, наздикиша мактаб, масҷид, балниса, беморхона ҳамаш ҳастай. издани дар назди мактаби 86 боғчаи кӯдакона поликлиникаи шаҳрида қарор дорад. инами адреса бародар азиз. занг занен, арзоношам ҳастанд аз номи канали Саудо ТВ. марамат. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. деҳаи Чароғӣ меган. нархиш 380 000 сомонӣ. 4 комната, 10 сотих замин масоҳат дорад. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. хона иборат аз 4 ҳуҷра, ҳамоми дохилӣ, мақсад дар дохилш ҳамом, дорои техпаспорт аст. манзилҳои ёррасон, ошхона, ҳамоми беруна, даруна, дегдонхона, анҷомхона, ҳоҷатхона, боғ, сивех дарахти мевадиҳанда дора 30 тайга бо яхдон ҳам дора, кондитсионер 12 куба, мошинаи ҷомашӯӣ. хулоса бачаҳо тамоми шароитош қатъияй. стенка ва ғайраҳо. ҷамоати Ҳасан Ҳусейн мега, деҳаи Чароғӣ, сари роҳ. марамат бачаҳо занг зада муомила кунен. утарафша худотон пирсем бачаҳо азиз. ҳафтум хонаи фурӯшида мегзарам бародар азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, деҳаи Навбаҳор меган. инами қад здани бародар азиз. пуштиш семенблок, дигар тарафош ба кирпич, яъне ки ғишти лой қатъӣ бардоштаган. 2 комната, 8 сотих замин масоҳат. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. хонаи 2 ҳуҷрага 8 сотих замин масоҳат, заминӣ, ноҳияи Восе, ҷамоати Тугарак, деҳаи Навбаҳор, Кокобод меган. аму ҷода бачаҳо ҷойгир аст. нархиш 65 000 бу муомила мешавад. рости бачаҳо нигоҳ кунед. хоҳишай ҳаматон дар ҳамин навор лайка бизанен, дар канал подписатсия кунен. хеле арзоно меғалтанд дар ҳамин канали мо. мақсад ин рӯз оиди хонаҳо навор дорем. паго бо мошинора навор мекунем, тамошо кунен. бисёре мегӯянд ки подписатсия, лайк ба хотири пешрафти канали худаш, ҳам ба хотири пешрафти канали мо, ҳам барои савд доштан ҳамин хонаҳо, ҳам ба хотири дастгирии мо бачаҳо. марамат, тамошо кунен. ҳаштум хонаи фурӯшӣ бародар азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ. нархиш 320 000 сомонӣ. 2 комната, 4 комната, 4 сотих замин масоҳат дорад. хонаро инамқа ремонт кардаган. ҳамин хел дидестем бачаҳо, нигоҳ кунед. срочна фурӯшӣ, якэтажай. 4 дар хона, кухни, вана, ҳоҷатхона дорад. хона падабой тайёрай, дорои мақсад ремонти фасон. дарои дарунаш часпондагӣ. ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Пахтакор. иҷоза 2.5 сотих гуфтестан, ака 2 та гуфтанд, 2.5 сотих нависага бо савдо ҳам мешавад. агар хоҳед занг занен, видео карда мепартомтон. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% пули нақд дар корай бо нархи 320 000. амин навораи мо шумода маъқул бошад, дар комментария Саудо ТВ ба пеш лайкора бизанед. дар комментария Саудо ТВ ба пеш рақами 5 бизанед. гап нест ба ҳаматон бачаҳо. мегзарем ба 9 хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ба хотири подписчикҳо ва ба хотири нафароне ки дар комментария хоҳиш карданд. дар ноҳияи Рӯдакӣ, Чоргултеппа меган. нархиш 330 000 сомонӣ. 5 комната хона, 3 сотих замин масоҳат. хона аз 5 хона иборат буда, якта калидор. хонаи кӯдакона дорад. ҳамаи хонаҳо ремонт дорад. ҳуҷҷати хона ҳастай. баня, аловхона, об, свет доимӣ. айзаправкаи Билоил мега 1 километр дарун.
аз чойхона ҳам мақсад дар омада мешавад. касе ки харидори аниқ ҳастанд метавонед рақамода занг занен, муомила мекунем. нафарое ки харидори аниқ ҳастанд дар рӯи экранатон бачаҳакон нигоҳ кунед. боз як дона некси мондагай. ҳамин нексия падарка мекунем меган. ноҳердаки ҷамоати Чоргултепа. маромад занг зада пирсем бо. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода дар деҳаи Ширкет мега. шаҳри Турсунзода, деҳаи Ширкет. нархиш 170,000 сомонӣ. бачако подписатсия кунен ҳозир. лайкотона бизанен, зангулара зер кунен, баъдан аз навораи мо бохабар мешем. бисёр бачаҳо менависанд ки ягон хонаи арзон, мошини арзон мо занг мезанем фурӯхтан. вақте ки зангулаш қати подписатсия кунем бачако навора партофтем хабардор мешен. 7 комната 20 сотих замин масоҳат 170,000 сомонӣ. соҳиби ҳамин хона гуфтаги: ассалому алайкум бардорои хонахар. 20 сотих замин 7 комната хонаи фурӯшӣ дорем. марамат касоне ки мехарад документош 100% дар шаҳри Турсунзода қарор дорад. маълумоти пурраша метавонед занг занед бардор азиз. бо метентон гуфтаган ҳамин қадр маълумот оиди ҳамин хонаи 170,000. марамат башако бо занг зада пирсен хитон бо. мегзарем ба 11ҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Саросиёб меган. нархиш 180,000 сомонӣ. ака то шикатро омадагай далши метавонен шпакиловка занен, абоиша сар кунем бардор азиз. ҳамин қадр ремонт кардаган. 3 комната 8 сотих замин масоҳат. телефоншон барои тамос гирифтан дар рӯи экрани шумо 918 занг зада маслиҳат кунед. хона таъҷилан фурӯхта мешавад. 3 дар хона 11 метр долон дорад. долони 11 метра. фасон кардагӣ мақсад дар пушти хона мошино рафта омадастанд. обсвет, шароитҳои хона хуб, дароша часпондагӣ, трезот часпондагӣ. якде хонашон шпаклёвкам кардагӣ бачако. як хонашон шикатури холӣ. марамат занг зада пирсен. муомила кунед оиди ҳамин хона бо пирсен бачако азиз. барои реклама кардан номеро барои реклама. мошин дорен, хона, замин, квартира дорен. 931 07 99 97 ватсапи моҳай, имои моҳай метавонед рӯиш кунед. мо дар навораи баъдина дар тикток, инстаграм, ютуб каналҳо 2 та 3 та 4 та дорем. рекламаш мекунем, ҳаракат карда дар фурӯш мебардед азиз. хоҳиш ҳаматон наворда лайк бизанед, дар комментария Сауду ТВ ба пеш. рӯй кунем бачакое ки хонахар ҳастанд, хеш ақрабода рӯй кунед, оно мақсад бинанд, мошбит бихаранд.